дуруди бепоён. Ман хушнус Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. зиёд нафарон савол доданд ки киҳо ҳуқуқ доранд соли 2020 яъне РВП гиранд, ки ҳуқуқ дорад РВП нагирад ва кадом ҳуҷҷатҳоро дар ин соли 2020 барои РВП супоридан тайёр карда супоридан лозим. ба саволҳои шумо ман чунин ҷавоб медиҳам ки дар канали ман агар обуна бошед, дар канали Ширин Ибронова хоҳиш мекардам видеоҳои манро пурра тамошо кунед. Оиди тамоми намуди ҳуҷҷатгузорӣ ман видео дорам. ва ғайри ин вақте ки ман видео мекунам, падилица мекунам дар мессенҷер, фейсбук, одноклассник ва имо, вибер, ватсап, инстаграм падилица мекунам ва ман ҳамаи шаҳрвандонро намедонам ки ки шаҳрванди Русия ҳаст, ки аз Тоҷикистон аст. гуфти русо падилица мекунам. хоҳиш мекардам нафароне ки шаҳрванди Русия ҳам бошед, ҳамин видеои ман ки ба шумо равад, шумо низ падилица кунед, то ки ба ҳамватанон рава, ҳамватанон аз он истифода баранд, ба шумо савоб мерасад. ва ғайри ин ҳаминро гуфтаниам ки саволе ки дар бораи гирифтани РВП, супоридани РВП додед, ман ба саволҳо айни ҳол ҷавоб медиҳам. хоҳиш мекардам ки то охири видео гӯш кунед. қариб 30-40 нафар савол доданд ки зану шавҳар шаҳрвандони Тоҷикистонанд ва фарзандони онҳо дар Русия таваллуд шудаанд ва фарзандони онҳо метавонанд ки шаҳрванди Русия шаванд. ҳаргиз фарзандони шумо наметавонанд ки шаҳрванди Русия шаванд. агар яке аз падар ё модар шаҳрванди Русия мешуд, фарзанди шумо низ автоматически фарзамин шаҳрванди Русияро қабул мекард. ва қариб 15-20 нафари дига савол доданд ки апа ё хоҳар ё акау додари онҳо шаҳрванди Русия ҳаст. онҳо метавонанд ки аз рӯи фарзандони падар шаҳрванди Русияро гиранд. шумо низ наметавонед ки аз рӯи фарзандони падар шаҳрванди Русия гиред, яъне РВП супоред. аввал аз РВП сар мешавад. ва боз қариб 50-60 нафари дига ба ман савол доданд ки дар Русия РВП гирифтанд ва рафтанд Тоҷикистон ва вақти пандемия коронавирус сар шуд, онҳо гашта омадан натавонистанд. РВП онҳо аннулировад мешавад. ҳеҷ вақт аннулировад намешавад. ин проблемаи глобалӣ аст. вақте ки шумо сарҳадо кушода шуд, бемалол омада дар Русия тезтар омада аз пай ҳуҷҷатгузорӣ шавед ва давом диҳед. ғайри ин ҳамин бисёр нафарон мегӯянд ки шарт аст ки барои гирифтани РВП дар оянда шаҳрвандӣ мо ба шаҳрвандони Русия ЗАГС кунем, яъне ақди никоҳи қонунӣ бандем. шарт нест. мана нафароне ки агар ҳозир патент доред ё ки разрешение на работа доред, агар патент надоред, регистратсия кунед, патент гиред, вақт ҳаст ҳоло ҳам. ва шумо имконият доред ки мана квота ҷудо мекунам, баъди соли нав дар бисёр шаҳрҳо ва вилоятҳои Русия квота мешавад. кӯшиш кунед квота гиред, баъди квота метавонед РВП гиред, баъди РВП метавонед ҳамин хел вид на жительство ва шаҳрванди Русия шавед. ва зиёд нафарон пурсидед ки чӣ хели ҳуҷҷатҳоро ҷамъоварӣ кунед. аввал ки агар айни ҳол шумо ҳаракат доред ки РВП супоред, аввал ФМС ҳамун ҷои зист занг занед, навбат гиред. вақте навбати шумо аниқ шуд, ҳуҷҷатҳои худро тайёр кунед. ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо бояд дар дасти шумо бошанд ва перевод тарҷума шуда бошанд ба забони русӣ. яъне кадом ҳуҷҷатҳо? шаҳодатномаи таваллуд, паспорт, диплом, аттестат, хати ЗАГС агар дошта бошед. агар хати ЗАГС надошта бошед, бояд маълумотнома аз Тоҷикистон дошта бошед ки умуман зан гирифтагӣ ё шавҳар кардагӣ нестед. агар ки зан ё шавҳар вафот карда бошад, хати вафоти ӯ дар кор. агар талоқ развод дода бошад, хати талоқ дар кор. ва ғайри ин ҳуҷҷатҳо сурати 3.5 ба 4.5. ғайри ин духтурҳои махсус мегузаред, хулосаи духтурон лозим ва боҷи давлатӣ месупоред, квитансияи вай лозим ва забони русӣ имтиҳон месупоред, сертификат лозим. ҳамаи ҳаминҳоро ҷамъоварӣ карда барои коронавирус низ аревай месупоред, анализ месупоред. ҳамаи ҳамин ҳуҷҷатҳоро ҷамъоварӣ карда баъд бурда дар ҳамон ФМСи ҷои зист барои гирифтани РВП ҳуҷҷат месупоред. агар вақте РВП шуморо доданд, муддати 7 рӯз бояд ки шумо дар қайд монед, регистратсия кунед. агар накунед, шуморо ҷарима мебанданд, штраф мемонанд. ба саволҳои шумо ман ҷавоб додам, ҳуқуқшинос Ширин Ибронова, ва кӯшиш мекунам ки боқимонда саволҳои шуморо дар дигар видеоам ба шумо матраҳ кунам ва шумо истифода баред. ва хоҳиш мекунам нафароне ки хоҳ шаҳрванди Русия ҳастед, хоҳ шаҳрванди Русия нестед, ҳамин видеоро ки то охир тамошо кардед, падилица кунед, то ки ба дигарон равад. лайк монед, то ки видеои ман ба дигар ҳамватанон равад, ҳамватанони мо истифода баранд, сарсонду саргардон нашаванд. саломат бошед, дар амони худованд бошед. ба канали Ширин Ибронова обуна шавед.